ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Аз дидори яку яки шумо шод ҳастам. Ози мо қарор дорем дар мирткани тарафи Мираж. Бисёре пурсон шуда буданд ки дар бораи ҳамин материалҳои ҳамуҷа камакак видео кунед. Ина марҳамат бинед, ҳамин намуд паплино, ино дубайский паплин дар мирткани 500 сомон. Чанд ранг доштай? 500 сомонӣ. Оз барвақта бисёр ҷо маҳкаманд. Ана ин намуд паплино 220 сомонӣ ҷада нигиндоран. Либосаш 220 сомон. Мирткани тарафи Мираж, яъне тарафи Элеган, Мираж ҳами тарафдаяй. Рӯ ба рӯи Миробу фастгоҳ ҳамуҷа ҷои ваю попишфурӯшо. тамошо кунед, бинед. Касое ки пурсон шуда будед, нархора бинед. Не паплини кабучам хушрӯ. Ям сангча задагиян 220 сомон як либосаш. Бисёриам мепурсанд ки шумо 1 метрша дар назар доред ё либосша. дӯстони азиз, материала вақте ки дар ҷое ки боша набоша, ҳамин вақте ми либоса хариданӣ вайша фақат либосша мегӯям дар назар доранда, нархша беғарз аз материалое ки дар ҳамин хитой бозор мефурӯшанд, мисол материалои юбкаву дигар чия, вайра ма мегӯям метрш, а дигар материалои куртаворӣ ҳамаша ма як либосша нархша дар назар дорам. ина намуд комбахтоя бинед 550 сомонӣ нав биромадай. тамошо кунед, афсус раҳо маҳкамай дӯстони азиз. ҳами ки границаҳо кушода шава, ҳами ки ҳама чи ҷобаҷо кишид тинҷӣ шава, насиб худо хоҳа. ма доставка баъд ташкил мекунаму шумода равон мекунам ба Русия, ба куҷое ки мехоҳед. баъд шумода ма равон мекунам, номер мемонам барои доставка, гап мезанам, ба шумо метавонед ки ҳамин чизи дилхоҳтона ёфта харидорӣ кунед. ҳаминҷода паплинош ҳамааш 220 буд. ин намуд дора бинед, чӣ қадar хушран. ямо мирткания ана ин намуд ҳамаш нигиндорай, материали дубайский. бинед ин нигинай ҳамаш. либоси ё 1400 сомонияй дӯстони азиз. ана бинед хамилёнай, бо болои хамилён нигина дора. як либосаш 1400 сомонӣ. бисёре аз ин подписчикон пурсон шуда буданд ки камакак материалои хел қиматтаракҳои ҳамуҷара нишон тиҳед. барои ҳавай ман имрӯз омадам то ин ки ба шумо пешниҳод кунам ин намуд материалорам нархҳои хел дошташам. шумо бинед дӯстони азиз, ина бинед чанд ранг дора. 1400 як либосворӣ. хамилёнои қимати ки амҷада фурӯхта мешава. ана ин намудо комбахто ҳастай. ино 1800 сомон. на марҳамат тамошо кунед. шахсоне ки пурсон шуда будед ки материалҳои қиматтарак нишон тиҳед, на марҳамат 1800 сомон либоси ана материал. инҷада баъд бинед ана паплино бо ҳастай. ана ино 500 сомонӣ, 450 сомонӣ, 600 сомонӣ ам хеле ан паплинош. на марҳамат чанд намуд дора. ино материалҳо ҳамаш ваяй дубайскиёи тозаяй. нархошон ва данаи болода ҳастай. и болодам ам хелай 1700 1800 сомон либосаш. нанаи паплинои дуюмряда бинед 500 сомонӣ либосаш. наи тарафа бинед
500 сомон. Дӯстони азиз, як либосворӣ янами намуд паплини Дубай. касое ки хоҳишмандае, марҳамат ами ткани биёед ва харидорӣ кунед. Агарам хел материалҳои қиматтарак ба шумо маъқул боша, имконияти харидорӣ кардани ами намуд материалҳо дошта бошед, марҳамат. Ана дӯстони азиз, ман аллакай 5 дарвозаи корвон даём да 2 ряд. Ай боло 4 дарвоза мешавад. Вақте ки аз тарафи обтоби меоӣ 5 дарвоза, тарафи элегант 2 ряд. ҷаданам хе платьё фурӯхта мешава. Платьё 220, 200, 250 ҳар хеле нархошон. Ино туркишан. баъд озима як видеои дига мекунам, пурратар бо дар бораи платьё меша. Дӯстони азиз, интизор бошед. рангош ҳастай, то размери 50 доран. ино ин материалш хебеяй, пахтагияй. набинед маден Туркия навистагияй танашда, яъне истеҳсоли Туркия. азана ин намучам ҳастай, иш 220 сомон. ай дигар рангошам ҳаст, ози агар шава шумода бо ма нишон метавам. миёнаш бо хел резинка дорай, остинош ҳам 3/4 меша, ҳам дароз. иҷадана ин намуд ҷинсиҳо ҳастай, нархошон 280 сомонӣ. дӯстони азиз, ана бинед, касе ки пурсон шуда буд, марҳамат тамошо кунед. платьё ҷинсӣ ёям размерош то 50 ҳай. балшмерка надорам. ози ман бо мебинам, ояндада бо видео мекунам. куртои балшмеркаям мепурсам, платьёи дигар хел духторам мепурсам барои шумо дӯстони азиз. ана иҷада бинед, айвае ки ман 220 сомона гуфтам, ин дига глош, дига рангош, сабзу, сиёҳу бардову дигараш. ин ҳамун ҷинсое ки ҳозир ман нишон додам, ҳавайояй. на марҳамат. касое ки куртаи ҷинсхар ҳастед, омада намин, агар дар Тоҷикистон бошед, дар Душанбе бошед, корвон биёед, 5 дарвоза, 2 ряд. анамин чизоро харидорӣ кунед. ба ман бисёр ана ин намуд куртои ҷинс бописанд омад. ҷинсое ки гул доран, ози ман наздик нишон метавам шумода бинед. 260 сомонӣ. ҳамин либосаш 260 сомонай. ана иш балшмеркаи то размери 54 дора. бинед ина гулдоруш. пешаш тугма, миёнош пояс. ана инам дошт боша, ино то размерои 50 доран. нархошон 260 сомонӣ. шумо бо биёед арзон карда мисол харидорӣ кунед. ай наздик ки омадед, бо худтон нарху наво мекунеду баъдан метавонед ки ҳамин чиза харидорӣ кунед. мақсади асосии ман ба шумо нишон додани ҳамин ҷоҳош, нишон додани ҳамин фасонош, ки шумо пешакӣ чизе ки хариданӣ ҳастед, тақрибан донед ки чанд сумаи бозорда. баъд дар куҷо фурӯхта мешава бозора. набинед, дарози хушруванд. иҷа дӯстони азиз, ана ин намуд дувойкора мехоҳам шумода нишон диҳам. иноям туркӣ ҳастанд, 300 сомонӣ нархошон. бисёрам материалш сабукай, хушрувай, салқинай. набинед, буруки кушоти дароз дора. баъд анамин курташам аз зону поёнаю, дарози то замина нест. чӣ хеле ки мебинед, рангош ҳастай. ба иҷа чанд фасон дора. моделошам ҳар хелаяй. на марҳамат, нархои ё 300 сомониянд. истеҳсоли Туркия. дӯстони азиз, размеро то размерои 52 ҳаст. ино
озияи тарафам нишон медиҳам. бо шумо метавонед ки хушрӯтар бинед ва интихоб кунед. инаи болода боша рӯбашкҳои дарозай 200 сомонӣ. ина бинед хушрӯваиёям айзону поёнам. иноям ҳамаш истеҳсоли Туркияям. ҷама байнда бо якчанд видеои дига карда будам. телефоном намедонам чӣ кор шуда ки видео удалид шудастиям. ҳамин монтаж карда сари вақт агар напартом видео мебинӣ чандташ аз байн анамин мисол видео кардагии 2-3 минутам аз байн удалид мешава. айҷама бисёр видео карда будам. рости гап 2-3 ҳамин 3 минута 4 минута удалид шудаи телефоном. ҳавай ози ман чӣ кунам ин видеора шумода мепартом насиб боша худо хоҳа монтаж мекунам. ина дуои кора дидед 300 сомонро дӯстони азиз монтаж мекунам. хулосаи гап видеора мепартом. баъд вақте ки телефон масоз кардам чӣ кардам ба шумода бо видеои нав ба нав карда аз пеш нишон метавонам. дӯстони азиз интизор бошед. ина материалша бинед шифони ғафсай. ана вай спортивнишам хушрӯвай. спортивниш хеле сабукакай материалаш. ҳамиду войко ҳар хел стил катяй бинед ҳам хел строги стил дора ҳам спортивни ҳам мисол нами ежедневни кадомиша ба хитон метонед. кадоми шумода маъқул мешавад мисол омада интихоб намуда харидорӣ мекунед. касое ки ҳам хел вай дошта бошанд ҳамин намуд стили либоспӯшӣ дошта бошанд. мисол ина уҷа шалваро ҳастай, бруко ҳастай. касое ки мехоҳанд